салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯзаи мо боз як ремонти нав дӯстон ҳамин хонара стенаша бояд шпаклёвка бизанем. Болоша паталоки фигурни меояд дӯстон. Паталоки мо бо гипсакардонае. Ва видеоро то охира тамошо мекунем дӯстон. Дастгириро фаромӯш намекунем. Мисли ҳар вақта дастгирии шумо дар ҳамин канал мо як дона лайк мондан ва ягон комментария нависондан ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман даромада обуна шаванд ва аз навигариҳои мо бохабар бошанд. Зангулачаро гирён монед. Касоне ки обуна мешавед видеои моро якум шида тамошо кунед дӯстон. Ва ина дӯстони азиз мо адметка мондем ва диное кем хонара направляйши сах кардестем ва круги хонара направляйши задестем дӯстони азиз. Ва дар ҳамин хона дӯстон 7 дона гипс рафтагиай дӯстоно, 12 дона направляйши рафтагиай ва 62 дона падвес рафтагиай дӯстон. 2 пачка самарези падгипс расход шидагиай, ним кило самарези паддеревни барои падвес сахткунӣ рафтагиай дӯстон ва 500 грамм ним килои дигар самарези паддубл барои направляишуро задан дӯстон рафтагиай. Ҳам қадар чиз расход шидагиай ва 2 қопча шпаклёвка рафтагиай дӯстон. 10 кило фуген рафтагиай. 10 кило фуген, 2 рулон сетка барои стикора дӯстони азиз ва 5 дона уголоки пластмассӣ расход шидагиай дар ҳамин дӯстон. Ва инак дӯстони азиз мо площадкаи байна ина гипсакардонзаниша сар кем профилоша уже партофтем. Байни профилои мо 40 сантиметрӣ омадагиай дӯстон. ва ҳозир площадкаи байна гипс пир карда рафтестем як лав. аввал байнеша мезанем маҳкам мекунем байни фигурара ва баъдан гирдванаи фигурара мебурем. Вошта отделно вадиной мекунӣ отделно размер меояд. ва дӯстони азиз ина площадкаи байна охирон гипсиша сах кардестем. Площадкаи байни мо тайёр шид. навбати гирдванара фигура бировардан, вадиной кардан ва анамихел профилоро заданаш монда. ина дӯстон профилошам задем, вадиноишам кадем. мо видеоро ба ҳо хотир ҳар ҷо камера када пешкаши шумо гардонидастем дӯстон. чунки видеои мо дар рӯзи баъд мешавад. дар рӯзи баъд чӣ неинтерес мешавад. видеои яксоатаро ба фикрам ки ҳеҷ кас тамошоам намекунад. агар ягон хоҳишманд боша барои видеои моро дароз шиданаш метавонад дар комментария бинависонад. иншаалло ки бо видеомона аида дарозтарак мекунем дӯстон. ним соат ё ки як соата видео мекунем барои шумо. дӯстони азиз ина профилое ки гирди фигураро бировардем байнои ишам 40 сантиметрае дӯстон. профилои главни байн ҳам 40 ва круги фигурам ҳамаш 40 сантиметрие. ба ҳо хотири дӯстон 40 сантиметрӣ мондестем ки профило рӯз то рӯз тинник шидестай. ба ҳамин хотир байнои 40 ки шитоби ба қувват биҳад. агар профил сахт боша профило якум сорти таи ба қувват боша дӯстон метавонем 50 монем. ва дӯстони азиз гирди фигура дар ина мо лавлавои гипсда направляйши задестем. ин направляйши задагӣ мо ба чӣ хотира дӯстон 5 сантиметр айтана профил гипс бировардагӣ лавоша направляйши задестем. шитобе ки гирдванаи ҳамин фигурада лента светомузика меояд дӯстон. ба ҳамин хотир направляйши задестемаш. дар пишти направляйши мо лента меояд дӯстони азиз. ва танаи ҳамин направляйши ки задем дӯстон танаи ҳамира бо гипси 5 сантиметра мебарем ва хеле сахт мекунем барое ки направляйши натован навид нашавад. ба хотири натофтанаш дӯстон бо гипси борикак мебарем ва хеле лавлави направляйши сахт мекунем. ва тори ҳамин гипс зава таи гипсда баъдан уголоки пластмассӣ мезанем барои рост шиданаш дӯстон. угл бита рост буданаш бо пластмассиш мезанем. уголокҳои пластмассӣ дӯстоне. ва дӯстони азиз дастгириро фаромӯш накунед. мо бо хоҳиши шумо бисёри бародаро хоҳиш карда буданд ки ака нархи навои бозорҳоро як камера ки нархи сӯроматериалҳоро пешкаш кӣ ва дар як хона чанд қа расход мешавад, чанд дона гипс меравад ё ки чандта профил самарез чизе меравад. ака меёра як камера ки пешкаши мо бигардон. ва ина дӯстони азиз бо хоҳиши шумо мо як канали нав кушодем. ссилкаи канала дар
комментариям мемонам бидурен амун канала дастгирӣ кинен. Иншаалло ки яда видеош партофтагим бо видеои хубтараш мепартом. Нарх навои кадом бозире маъқултона метавонем бинависонем дар комментария. мерам камера мекунам он бозорорам сӯи материалоша ва пешкаши шумо мегардонам. ҳозирни азиз ин даврае ки ҳозир мо бридесем давраи мо 60 сантиметр диаметри байниш дӯстон. мо короче адметка мондем 60 давр байнша ёфтем як самараи сахтем ва баъдан адметка мондем 60 сантиметр дар як тараф. ба ҳамон адметкаи мондагӣ монд круг риштаву қалам қатӣ давраш кашидем. баъд давра кашидан малярни корча қатӣ аккуратно хе бридесемш давраи дурунгира углош бишкана майли дӯстон. давраи берина ҳатиёт кунен аккуратно бибирен ки углош нашкана. вақте углош шикаст дига самараи сахт кардан намешавад. дар гирд ва наи бояд направляющиро бо зигзаг бибирӣ лавлави фигура ҳамин давра қатӣ бо направляющи бизанӣ. ин дӯстон мо аккуратно бридем давраро тайёр кардем. давраи мо тайёр шид. чиқаи шумо дида истодаен ва дӯстон ина дар байни паталокам сентрша ёфтем. сентри дида тарафа байнишда самараи сахтем бо ришта қатӣ 60 сантиметр адметка мондем ва круг қалам қатӣ хат кашидем ва баъдан дар ҳамун хато 5 дона профил задисем. ин профила ба ӯ хотир зидистем ки ҳамун даврае ки бридем дар танаи ҳамин профило меяд. ва дӯстони азиз ҳамин профилоро пасттара сакнен таи ҳамин гипсда кардонда короче ҳамун таи гипсе ки профил партофтагиан 40 сантиметрия байнош профил сели айлав товлави хонара амвода сахт кунем бо беҳтарин мешавад. сирб меояд дар танаи гипси холӣ намеқапад ин профил дӯстон. дар танаи ҳамун бизаненш бо сирб меояд ва баъдан нам хел метавонед давраро шумо дар танаи ҳамун профило сахт кунед. ҳам профилои мондагӣ 5 дунаи мондем ина давраро сахт кардем ва круги давра даруну беруниш бо направляющиро зигзаг мебирем ва направляющи мезанем ва баъдан ва круги ҳамун давраро бо гипсакардони майдак қатӣ танаша пишка мекунем даруну беруниша чтобы тари шикоф наёяд. пишка мекунем конкретно ва баъдан фуген мезанем. уголок фуген қатӣ ростш мекунем. давраро конкретно рост мекунем. ва дӯстони азиз дастгириро фаромӯш накунед чунки дастгирии шумо пешравии моҳ. ҳамун лайкҳоро ягон шата ягон удара конкретно ҳамун масъалаи ҳамун лайка бинед дӯстон что-то просмотрро соузаи ҳамин лайко камай. як дастгирӣ кунед ҳамун лайкҳоро бимонед. ва дӯстони азиз ина рулетка қайд чен кардесе бояд давраи мода 5 дона галаген биёяд. размерои галагено 35 сантиметри 3 галаген меояд ва баъд 5 галаген меяд ҳамин давра 35 3 таи аҷоя 35 сантиметри байношон як размер меояд ва дутаига 40 сантиметри меяд байнош вош дуртарак меояд. намо адметкаҳои мондагира ганам хел воронка қатӣ бридесем ҷои галагена воронкаи мо размери ҳам галагенай. дар ӯ фигураи дигари бисёри бародаро гуфта буданд ки бародар пешакӣ ҳеҷ вақт набир ҳамун ҷои галагеноро ки галагено чанд намудай чанд размерай. баъд агар нито биёяд калон биёяд дигар маҳкамаш кардан намешавад. дӯстон мешаваш маҳкам кард чиба намешавад. ҳамун гирдакҳое ки воронка қатӣ мебирен агар случайно тоғӣ нагиранд ҳамонро берава бимонед тай пода ная нашканенш ё ки ҳамун воронкаатон қатӣ як гипсои зиёдтии гирдак бибирен ҷошда бизаненш сетка бизанен ҳамура ранги иксори сеткаш бизанен меқапа намекафа дигар. ва дӯстон ина ҷои ҳамун углои лавлави ҳамун направляющие ки гипс завдем как сенавори ҳамвора уголок задисем. уголокҳоро самарез қатӣ ҳарҷо самарез задисем ва баъде самарез задан уголока монден ҳатман як бор правила қатӣ проверка кунен углоша ки угл бита дӯстон. кадомиш агар дарунтар дуромагия самарез кашидаиш метавонед самарезро стар кунен ва баъдан фугенш бизанен намхел ростш кунен. ва дӯстони азиз ҳамин углоро ҳатман фуген қатӣ уголокҳоро пир кунен рост кунен ба шпаклёвка не. ба ӯ хотире ки шпаклёвка қатӣ агар пир кунен углоро ё ки самарезои гипс задагира шпаклёвка қатӣ мазид кунен
шпаклевка самаре занг мезанад, ҷои ҳамун самарезу зардак мешавад. ҷои ҳамун шпаклевкае ки мазид кардаи зардак мешавад, мекафа баъзеш меғалта, нито меояд. Фуген қатӣ бизанем, фуген сириб меқапа, на занг мезана, на меғалта, фуген крепки меқапа. дӯстони азиз, ҳамин гулоро вақти фуген зен ҳатман ростш кунед, конкрет ҳамун маъқули дили хитонвори рост кунед, ки фуген тез сахт мешавад, ранги алибастрвори. вақти шпаклевка зади ҳам росткуниш қин мешавад, ҳам таи шпателда ранги сангчавори биёяд. шпаклевкаро агар 10 бор бизанед реж намеояд. ба ҳамин хотир фугентонро рост кунед, конкрет намехе фугенаш бизанед. ҳам кори хитон осон мешавад, ҳам ба зеб меояд. дӯстони азиз, ин мо як слой шпаклевка зем паталока. як слой зем паталоки мо тайёр шид. байни паталок дӯстон декоративка меояд, декоративкаи сафед меояд. дӯстон гирдванаш ранг меояд. ҳозир ин шпаклевка тайёра дӯстон, хеле дида истодаи шумо. сар мекунем ба декоративка занӣ дӯстони азиз. ва инак сар кунем декоративка занира дар як сатил шпаклевка. ним қити клей пева дохтагием дӯстон. ҳам шпаклевка ҳам қадаре бушурем, ки чӣ хеле тана стена дар шпаклевка мезанем, ҳам хеле бушурем, на жидки на сахти бад. ва дилхо тиёркаи нами оҳани қатӣ, ҳамин тинкаки қатӣ кадом размериш боша фарқ надорад. ба пластмассӣ ҳам мешавад дӯстон, тиёркаҳои шкатуркунак қатӣ пластмассии қатӣ ҳам мешавад, ба оҳанӣ ҳам мешавад декоративка зада. яъне ҳамун шкатуркунак аст, пластмассиҳое ки сарош резини сирх дорад, ҳамун танаш ба вонева ба пластмассиҳои зардаки абишниш қатӣ мешавад декоративка зада. шумо метавонед дилхо свет қатӣ вибр кунед, дар ҳамун шпаклевка ранг добавид кунед, метавонед ҳанамхел декоративка бизанед дӯстон. баъд декоративкаро задан шпател қатӣ болоша реж мекунӣ. декоративкаро ҳам хетиёрка қатӣ намемонӣ, беста шпател қатӣ мекашӣ, режш мекунӣ. ина хеле меояд, ба зеб меояд хеле дӯстон. ва баъди ҳамин декоративкаро задан мо байни ҳамин декоративкаи мо сафед меояд дӯстон. эмурсе сафедиш мекунем. ва гирдванаи паталока дигар ранг меояд, дигар свет ранг мезанемаш. гирди фигура дигар ранг меояд дӯстон ва давраи байнда задагием иш дигар ранг. дӯстони азиз, анамхе шпател қатӣ метавонед декоративкаи задагиро реж кунед шумоам ва пастарак сакунед дӯстон. декоративкаи шумо якшаб как шпаклевкавори наёяд. анамхел ҳар ҷо бимонедаш. ва бисёри бародарон нависонданд, ки яккама декоративка задам, ҳамаш якҷоя омад, бояд баъзеш нависонданд, ки дурдури бад омад. ва бародарон метавонед баъди кашидан шпателка реж кардан, ки ҷоеш ки монеаш қоқ шавад, ки ҷоеш ки дурдури бад ғалтидагиай, ҳамвошта бо добавка кунем ба сари шпатели даҳак майда қатӣ добавка кунем, ҳар ҷо бимонем ва баъдан шпатели калон қатӣ бишакенаш режш кунем анамхел. ва ки ҷоеш ки якшаб меояд, бисёри бадтари как шпаклевкаи стенавори меояд, амвоша метавонем ба шпатели майда куни шпател қатӣ ҳар ҷо бизанем, шикоф кунем дар тариш, баъд дурдур меғалта. ва дӯстони азиз, дар 4 литр эмулсия, где-то қариб 5 литр эмулсияда мо 5 дона колери бежи свет задисем дӯстон. гирди фигура бежи свет меояд, 5 дона колери бежи свет ва ним қити клей пева добавид кардем дар ҳамин ранги тайёркардагимон. ва баъдан миксер қатӣ мешӯрем, конкретно ҳалш мекунем. ва дӯстони азиз, гипсакардонаи паталок ҳеҷ вақт рангтона тиники бад накунед. тиник тобистон боша майли бародаро, дар тобистон тиниктараш кунед, бизанеш 2 слой не 3 слоиш биза мекашаш. дар зимистон тиники бад накунед ранга дӯстон. камтарак рангтон ғафстарак биёяд, ҳеҷ чӣ намекунад. ба он хотире ки гипсакардон дар хиники ҳам дер мекаша, ҳам тез қоқ намешавад рангтон. дим слоиша баъд сразу задан наметавонем. мақсад як рӯз 2 рӯз иҷлат мекунем, баъд дим слоя мезанем. дар як рӯз 2 слой задан наметавонем. ба ҳамин хотир рангтон камтарак ғафстар биёяд, ҳеҷ чӣ намекунад дӯстон.
ранга чанд қад серанг кунед ҳамон қадар хубай. чанд қад серангш кунед ҳамон қадар рӯшан метавад бо ба зеб меояд. дӯстони азиз, дар ҳамин фигурае ки ҳозир мо задистем, дар ҳамин фигураи мо 12 метр лента рафтагиаст, светомузика рафтагиай, 15 дона галоген рафтагиай дӯстон. Ва 20 метр сими д размери д алиментӣ сими д алиментӣ рафтагиай дӯстон. барои монтажи галоген лента ҳамашда. ва дӯстони азиз, ина байни давраи мо сиёҳ меояд, дуруни давра худаш зард меояд, бежи свет ранги фигураи чор тараф ворӣ ва байни ҳамин давраи худаш болои давра сиёҳ меояд. ва ира дар 3 литр эмулсия 3 колери сиёҳ дохтагием дӯстон. 3 литр не 2 литри эмулсия да 3 колер дохтагием, ба ҳо хотире ки конкретно сиёҳ биёяд. ва баъдан скотчи малярди мезанем, ҷидо мекунем. ина бародаро бо самбуса бидай, марҳамат самбуса хӯрӣ биёен. ҳам самбуса хӯрда ҳам кор кардистем. ва дӯстони азиз, байни ҳамин сияе ки задагием бо скотчи малярди қатӣ ҳарҷош хати сафед меояд. хати сафед қайд ҷидош мекунем ва баъдан баъд галагенро задан размер мегирем, хати сафед қайд ҷидош мекунем, эмулсияи сафед қайд ҷидош мекунем дӯстон. ва инак мо шурӯъ кардем дӯстони азиз дар галагензанӣ. ва бисёри бародаро менависонанд ки ака галагеное ки мо мезанем баъзеш кор намекунад ё ки баъзеш як бор гирён мекунем, мекушем димборака кор намекунад ва бисёриш галагенора мебаранд возврат метаҳанд ё ки галагенора алиш мекунанд, дигар мехаранд меоранд. дӯстони азиз, айби галагено несте ва галаген хичам намесӯзад дӯстон. ҳамин галаген вақти пеши галагена задан як пластмассак доранд. ина пластмасса ки дар дасти май заленташ кардистам, аввал ҳамиёро залента мекунем ва баъдан шикериш дар галагена мезанем мемониш. ана ҳамиё бисёриш дӯстон месӯзад. бисёриш дар ҳамин як бор сахт кардан месӯзад. ва шумо метавонед ана ҳамиёша алиш кунед. галагена хича нева ана ҳамиёша метавонед алиш кунед. ва галагенотон бесе ёрам адел намефурӯшанд дӯстон. ана ин пластмасса мехарен, меорен, сахт мекунен, баъдан галагена намхе дар шикериш мезанен. галагена дар ҷои худаш мемонед, 100% кор мекунад бародаро. ишам як совети бародарона. галагена хича нева трансформаторчиҳои ҳам пластмассакша метавонен алиш кунед. намедонам номиш трансформатори чия, намедонам номиша рӯзкаба, амвоша метавонен алиш кунед. дӯстони азиз, инҷа мо як слой ранг задагием. ранги мо қоқ шида ки на, қоқи конкретно нашидаи, дим слойша мезанем. дим слойш не ки дар навор нест дӯстон, ҳозир як слой задагиай. ва дӯстони азиз, охирон галагена ина ҳозир мезанем ва баъдан галагеномона як проверка мекунем қатъи лентаи светомузикаи партофтагӣ ку кор мекунанд ҳамаш ё не. вақти ира харид овард, аммо магазинчӣ гуфта ҳамаш кор мекунанд, бисёрш кор намекунанд бародаро. меорӣ сахтиш мекунӣ, кор намекунанд ва бисёртар бори уста медӯзанаш, не ки хичон заводскои он вайронанд. ва дӯстони ина байни даврара хати сафед қад гуфта будем ҷидо мекунем. ҷидо кунем байни даврара хатчам. ва ина галагеноро задем. галагенои мо тайёр. паталоки мо ҳам пок зад тамом шид. тайёра паталоко 2 слой рангшам задем. ва декартикаи задагира байна як слой эмулсия задем. барои ба он хотире ки шпакловка хичам сафеда, як слойш зем бо сафед шида ки ҳам хел базебай. ва дӯстони азиз, фикри худтона дар комментария бинависонем. паталоки мо чӣ хел омад ва ба кадом свети маъқул тонай метавонем бинависонем. иншоалло боз ягон савол бошад, аз саволотонам ҷавоб мегирем дӯстон. ва ҳамин паталоки моро баҳоша худтон бимонем дӯстон. аммо лайка бимонем бо беҳтарин мешавад. ва дӯстони азиз, дар номерои болои экран мондагӣ метавонед занг бизанед. нашоти нарх наво бо чағчақ мекунем ва нашоти ҳам хел паталокзанӣ кадоми мехоҳед бизанед, метавонед занг бизанед. бо мефаҳмонем тарзи фигура заданам ва расход ҳамашам мефаҳмонем. ва дӯстони азиз, ҳамун канали нави мо дар бидорен дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо муҳимай. ва ки ҷои бошед дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад. паноҳи ҳамат ба худо.